Салом бинандагони азиз, хабарҳои тозаи тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи ахбори озодӣ манзуратон мегардонем. Шалугу Хоҷа ҳастам ҳамроҳатон ва ҳоло муруре мекунем ба сархати мавзӯи барномаи имрӯз 5 октябр. Садҳо паноҳҷӯи афғон, ки Тоҷикистон иҷозаи вуруд надод, бо дастури Толибон ба дохили Афғонистон ронда шуданд. Аксари фамилиям аз тарафи Аморати Исломӣ таҳдид ба марг шуданд ва Ишкошимро тарк карданд. Дига аз сарнавишт аз он маълум нест. Чӣ гуна нақшаи эмгузаронӣ бар зидди COVID-19 дар шаҳри Душанбе 104% иҷро шудааст. Қариб зиёда аз 250 ҳазор нафар аҳолии шаҳр зиёд шуд. Сарвати пинҳонии раҳбарони ҷаҳон ошкор гашт. Хонаҳо ба фарзандону маъшуқаҳо ва он ҳам берун аз андоз. Имрӯз Афви байналмилал ё созмони Амнести Интернешнал дар изҳороти гуфт, моҳи августи имсол нерӯҳои Толибон ба таври ғайриқонунӣ 13 ҳазора, аз ҷумла як духтари 17-соларо куштанд. Қатли ду мулкӣ ва 11 узви нерӯҳои дифоии миллии Афғонистон рӯзи 30 август дар деҳаи Каҳо рух додааст. Шоҳидони қатлҳо гуфтанд, ки 9 узви нерӯҳои амнияти миллии Афғонистон замоне кушта шуданд, ки ихтиёрӣ ба Толибон таслим шуданд ва ин кори ҷангиёнро Авфи байналмилал ҷинояти ҷангӣ меномад. Толибон ҳанӯз ба ин изҳорот вокуниш накарданд. Дар ҳамин ҳол гурӯҳи Толибон ба паноҳҷӯёни афғони мунтазир дар марзи Тоҷикистон муҳлат доданд, ки ба маконҳояшон баргарданд. Маҳмудҷон Раҳматзода гузориш медиҳад. Паноҳҷӯёни афғон баъди ҳушдори Толибон молу колоҳои худро ҷамъ доранд. Нерӯҳои Толибон ба онҳо як рӯз муҳлат доданд, ки онҳо ин қаламравро тарк кунанд. Ҳоло садҳо паноҳҷӯи афғон маҷбур шудааст, ки аз ноҳияи Ишкошими Афғонистон ҳаммарз бо Ишкошими Тоҷикистонро тарк кунанд. Якним моҳ мешавад, ки дар ولسوالی Ишкошим вилояти Бадахшон муҳоҷир шудем ва теъдод аксари фамилиям аз тарафи Аморати Исломӣ таҳдид ба марг шуданд ва Ишкошимро тарк карданд. Дига аз сарнавишт аз он маълум нест ва хости мо аз намояндаҳои Созмони Милал ҳамин аст, ки ба мушкилоти муҳоҷирини ولسوالی Ишкошим расидем. Баъди ҳушдорҳои пайдарпай ба паноҳҷӯён акнун Толибон даст ба кор шуданд. Ба иттилои манобеи Радиои Озодӣ, нерӯҳои Толибон рӯзҳои ахир яке аз паноҳҷӯёнро ба қатл расонида, як нафари дигарро латукӯб карданд. Акси латукӯбшуда ба мо дастрас шуда, дар он сару рӯяш захмӣ ва дасташ баста аст. Манбаъҳо гуфтанд, ӯро пизишкон муоина кардаанд. Баъзе аз паноҳҷӯён дар Ишкошим мегӯянд, аз вилояти Панҷшер ҳастанд ва бо умеди он ки Тоҷикистон роҳашон медиҳад, ба сарҳад омада буданд. Толибон аслан тағйир накарданд. Вақте ки мо аз вилояти Панҷшер ба Ишкошим вилояти Бадахшон муҳоҷир шудем, дар роҳ озор азият зиёд шудем. Вақте дар пойтахт Кобул мебинем, Толибон дар онҷо бо мардум мутофат ва меҳрабонӣ мекунанд, ба хотири ки фокус расонаҳо онҷо бештар аст. Аммо дар Ишкошим вилояти Бадахшон аксар муҳоҷирин вилояти Панҷшер мавриди таҳдиди Толибон қарор мегиранд ва аз инҷо берун кашида мешаванд. Ҳоло паноҳҷӯён мегӯянд, зери фишори Толибон ва таҳдиди куштан ба тарки ноҳияи Ишкошим водор шудаанд. Онҳо мегӯянд, ки тақдири ояндаашон дигар рӯшан нест. Дар ҳамин ҳол волии Толибон дар Бадахшони Афғонистон рӯзи 4 октябр гуфтааст, 600 беҷӯшударо аз марзи Афғонистону Тоҷикистон ба хонаҳояшон баргардонидаанд. Мақомоти Тоҷикистон бо вуҷуди гузоришҳои ба такрор дар бораи вазъи паноҳҷӯён дар сарҳади Афғонистон вокуниш накарданд. Бино ба гузоришот, дар ноҳияи Ишкошими Афғонистон наздик ба 2000 паноҳҷӯ ҷамъ омада, аз охирҳои моҳи август ба ин сӯ талош доштанд дар қаламрави Тоҷикистон паноҳ ёбанд. Дар 3 моҳи ахир мавзӯи паноҳандагони афғонистонӣ ба Тоҷикистон доғ шудааст. Дар моҳи июн ва июли имсол мақомот аз ақибнишинии низомиёни ҳукумати Афғонистон ба хоки Тоҷикистон расман хабар дода буданд. Аммо пас аз тасарруфи ин кишвар аз ҷониби Толибон дар бораи вуруди паноҳандагон иттилои расмӣ нашр намешавад. Иттиҳоди Аврупо рӯзи 14 сентябри имсол дар хабарномае гуфт, дар ҳудуди вилояти Хатлон ва вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшони Тоҷикистон то 5000 фирорӣ аз Афғонистон паноҳ бурдаанд. Як корманди филиали Амонатбонк дар ноҳияи Айниро шаби 4 октябр дар бинои бонк овехта пайдо карданд. Сокинони деҳаи Ревади ҷамоати Урметан гуфтанд, замоне ки ҷасади Ғиёсиддин Аюбзодаи 27-соларо аз ресмон поён оварданд, номае дарёфт карданд. Дар он навишта шудааст, марҳум бо сабаби аз сӯи чанд соҳибкор барнагардонидани пули қарз даст ба худкушӣ задааст. Аюбдин Хуҷов, падари Ғиёсиддин, ба Радиои Озодӣ гуфт, ҳарфсари 100 000 сомонии пули бонк меравад, ки Писараш ба чанд ҳоҷии ноҳияи Айнӣ қарз додааст. Ҷасади Ғиёсиддин Аюбзодаро имрӯз ба хок супориданд. Ҳоло додситонии ноҳия ҳамроҳ бо кормандони шӯъбаи корҳои дохилӣ қазияи ӯро аз рӯи моддаи худкушӣ тафтиш доранд. Шумо барномаи ахбори радиои Озодиро тамошо доред. Вазорати тандурустии Тоҷикистон мегӯяд, ҳамаи сокинони аз 18 сола боло дар шаҳри Душанбе ваксинаи зидди коронавирус гирифтанд. Вале бархе аз бошандагони пойтахт гуфтанд, то ҳол худро зидди COVID-19 эм накарданд. Сокинон дар нагирифтани ваксина сабабҳои гуногунро пеш меоранд. Мунраҷаб Юсуфӣ ва Нигораи Фазлиддин бо мардум ва мақомот суҳбат карданд ва худашон ҳам ваксина гирифтанд. Вазорати тандурустии Тоҷикистон эълон кардааст, ки нақшаи эмгузаронӣ дар Душанбе 104% иҷро шудааст. Ба гуфтаи масъулин, ба ҷои қариб 626 ҳазор нафар, онҳо беш аз 628 ҳазор нафарро зидди COVID-19 эм кардаанд. Барои чӣ масалан ихтилоф 100% неву 104%? Чунки дар ин маврид гуфтан зарур аст, ки шояд нафароне ки масалан соҳиби хона ҳастанд, аммо муваққатан иқомат намекунанд ё ин ки дар деҳот ҳастанд, онҳо баргаштанд. Хуб, тирамоҳ аст, аллакай ба ҷои муқимии худ бармегарданд аз деҳот ва баъдан нафароне ки шояд нав ба қайд гирифта шуда бошанд дар шаҳри Душанбе, чун қариб зиёда аз 250 ҳазор нафар аҳолии шаҳр зиёд шуд бо пайвастани қисматҳо, яке аз қисматҳои дар атрофи Душанбе, қисматҳо аз ноҳияҳо, аз ноҳияи Рӯдакӣ. Бештари ҳамсуҳбатони мо дар маҳаллаҳои гуногуни Душанбе гуфтанд, зидди COVID-19 эм гирифтанд. Дар бисёр ҳолат ба гуфтаи сокинон, пизишкон ба дари манзили онҳо омада талаб карданд, ки бояд ваксина бигиранд. Вале то ҳол дар Душанбе ҳастанд нафароне, ки ваксинаи зидди коронавирус нагирифтаанд. Ваксина гирифтед? Албатта. Кадом намуд шуд? Ин хитой вайс. Ҳоло телефонам запис кардагам. Чанд дозаша гирифтед? Нам ду маротиба гирифтам, 30 июл да гирифтам, 31 июл. Намедонам, врачо, местро, чорда, ҳами айни худмон ҳамаш кадистин гирифтан. Аҳли оила ки нагирифтааст? Ҳама, писарам гирифт, хоҷаинам. Я два раза вакцинировалась. Ман ду маротиба ваксина гирифтам. Дуюмашро пас аз 2 ё 2.5 моҳ гузаронида буданд. AstraZeneca. Дил дорум, қанд дорум, мумкин нест. Аҳли оилаи шумо кӣ гирифт? Аҳли оилаи мо ҳамаи бачаҳом гирифтанд. Келину кӯдаки майда дорам, нагирифта, ҳамашу гирифта. Ман мада мумкин нест. Охиронша 31 июл гирифтагӣ буда. Гуфтан чӣ хел? Нағз ҳис кардам, хая мазам нашуд ва нағз ҳис кардам. Барои чӣ ваксина нагирифтед? Намедонам. Наомада онка? Омадан накарде. Ман оилам гирифтагӣ, дигарош кӯдакан оли майда. Хай сесро мегарданд, хона ба хона мегарданд. Хай нагирӣ намешад ки охир. 3 моҳ пеш Вазорати тандурустии Тоҷикистон хабар дод, ки ҳамаи сокинон аз 18 сола боло дар Душанбе бояд ваксинаи зидди коронавирус бигиранд. Барои ин пизишкон маҷбур шуданд барои гузарондани ваксина ба коргоҳ, масҷид ва хона ба хонаи сокинон раванд. Баъзан шикоятҳо аз маҷбуран гузарондани ваксина ҳам расонаӣ шуд. Пизишкони оилавӣ тасдиқ мекунанд, ки дар аввал на ҳамаи сокинон ба гирифтани ваксина розӣ мешуданд. Хушбахтии мо ҳамин аст, ки шаҳрвандон бе ягон дудилагӣ қариб ваксинаро қабул карданд. Басади буданд шаҳрвандоне, ки дасткашӣ мекарданд, намехостанд, лекин баъди корҳои фаҳмондадӣ, ки аз тарафи кормандони соҳаи тандурустӣ гузаронда мешуд, онҳо низ як масъулияти баланд зоҳир мекарданд ва худро ба ин ваксина фаро мегирифтанд. 3 моҳ пеш инҷо маркази саломатии рақами 13 Душанбе пур аз онҳое буд, ки барои гирифтани ваксина омода буданд, вале ҳоло ин утоқ холӣ аст. Маълум нест, ки ин фазо ба хотири кам шудани теъдоди хоҳишмандон аст ё бештари сокинон аллакай эм шудаанд. Назарҳо ба гирифтани ваксина дар Тоҷикистон гуногун аст. Ҳастанд нафароне ки то ҳол аз ваксина ҳарос доранд, аммо мақомот таъкид мекунанд, ки роҳи ягонаи пешгирӣ аз коронавирус ин гирифтани ваксина аст. Тоҷикистон то имрӯз 5 намуд ваксина Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Coronavac ва Sputnik дарёфт кардааст. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Нигораи Фазлиддин, Озодӣ, Душанбе. Барномаро идома медиҳам. Як зани рус, ки бо Владимир Путин солҳо робитаи пинҳонӣ доштааст, дар ҷазираи Монако соҳиби манзил шудааст. Хонаводаи Илҳом Алиев, раиси ҷумҳури Озарбойҷон, ба таври пинҳонӣ ва тавассути ширкатҳои хориҷӣ ба нархи 700 миллион доллар дар Лондон молу мулк хариданд. Як таҳқиқи азими хабарнигорон бо номи Авроқи Пандора ошкор кардааст, ки чӣ гуна баъзе аз раҳбарони кишварҳои собиқи Шӯравӣ сарвати зиёди худро дар минтақаҳои офшорӣ пинҳон намуданд. Тоири Сафар мавзӯъро идома медиҳад. Авроқи Пандора сарвати пинҳони раҳбарони кишварҳои пасошӯравиро ошкор кардааст. Дар ин авроқ номи раҳбарони Украина, Озарбойҷон, Русия ва Қазоқистон ҳастанд. Санадҳои ифшошуда нишон додааст, ки президентҳои Украина ва Озарбойҷон дар минтақаҳои офшорӣ сарват доранд. Санадҳо ҳамчунин аз пардохти пулҳои зиёд аз номи атрофиёни Владимир Путин, раиси ҷумҳури Русия, ва Нурсултон Назарбоев, раиси ҷумҳури собиқи Қазоқистон мегӯянд. Авроқи Пандораро консорсиуми байналмилалии хабарнигорони таҳқиқгар нашр кард. Озарбойҷон. Санадҳо аён карданд, ки дӯстон ва аҳли оилаи раиси ҷумҳур Илҳом Алиев аз тариқи ширкатҳои офшорӣ ва пинҳонӣ бо арзиши 700 миллион доллар дар Лондон хонаву моликият хариданд. Ҳукумати Озарбойҷон ба ин гуфта вокунише накардааст. Украина. Санадҳои махфӣ нишон доданд, раиси ҷумҳур Владимир Зеленский дар замони ҳунарпешагиаш аз тариқи ширкатҳои офшорӣ дар пойтахти Бритониё хонаву амволи гаронбаҳо харидааст. Ӯ соли 2019 бо ваъдаи маҳви коррупсия раиси ҷумҳур интихоб шуд. Пеш аз раиси ҷумҳур шудан Зеленский саҳмияҳои як ширкати офшориро ба шарикаш Сергей Шефир супурдааст. Шефир баъдан дастёри раиси ҷумҳур шуд. Мо нишон додем, ки ин тиҷорат чӣ гуна кор мекунад. Ҳамчунин аҷиб буд бубинем, ки оё Зеленский пас аз раиси ҷумҳур шудан фоидаи онро гирифтааст. Мо дидем, ки ӯ пас аз раиси ҷумҳур шудан зуд аз ҳамаи ин ширкатҳо берун шуд. Мошини Шефирро чанде пеш афроди номаълум тирборон карданд ва онро талоши суиқасд медонанд. Сухангӯи Зеленский аз шарҳи Авроқи Пандора худдорӣ кард. Русия. Вашингтон Пост, ки бахше аз консорсиуми хабарнигорони таҳқиқгар аст, навиштааст, маъшуқаи Владимир Путин, раиси ҷумҳури Русия, аз тариқи як ширкати офшорӣ дар Монако соли 2003 бо арзиши 4 миллион доллар хона харидааст. Кремл ин гузоришро шарҳ надодааст. Қазоқистон. Маркази пажӯҳиши фасод ва ҷиноятҳои созмонёфта, узви дигари консорсиум, дар бораи Нурсултон Назарбоев, раиси ҷумҳури собиқи Қазоқистон, гузориш додааст. Гуфта шудааст, ки маъшуқаи ӯ Асил Қурмонбоева аз тариқи 6 ширкати офшорӣ 3 миллион доллар гирифтааст. Назарбоев ин гузоришро шарҳ надодааст. Дар гузашта атрофиёни раиси ҷумҳури Тоҷикистонро ҳам ба пинҳон кардани сарват дар ширкатҳои офшорӣ муттаҳам карданд. Радиои Озодӣ ин иддаоҳоро аз манобеи мустақил тасдиқ карда наметавонад. Ва агентии Амрико оид ба рушди байналмилалӣ рӯзи 5 октябр аз оғози тарҳи нави панҷсолаи 19 миллион долларӣ оид ба рушди савдо дар Осиёи Марказӣ хабар дод. Ҳама кишварҳои минтақа Қазоқистон, Қирғизистон, Тоҷикистон, Туркманистон ва Ӯзбекистон дар ин тарҳ иштирок мекунанд. Дар доираи ин лоиҳа тиҷорати минтақавӣ, рушди корхонаҳо ва радду бадалҳои минтақавӣ пешбинӣ мешавад. ЮСАИД мегӯяд, аз соли 1991 то имрӯз ҳукумати Амрико ба Тоҷикистон дар ҳаҷми беш аз 1 миллиард доллар кӯмак кардааст ва 650 миллион доллари ин маблағ тавассути агентии рушди байналмилалӣ дода шудааст. Фурсати барномаи ахбори Озодӣ инҷо ба поён мерасад. Ташаккур аз шумо, ки то ин лаҳзаҳо азизон бо мо будед. Хабаргузоришҳои дигар дар сомонаи Радиои Озодӣ зери нишони cw.ozodi.org гузошта мешавад. Фардо ман шуморо бо хабарҳои нав дар сархати рӯйдодҳо мунтазир хоҳам буд. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдор.